дар маросими оғози намоиш ва фурӯши либосҳои мактабӣ лавозимоти хониш ки дар маркази тиҷоратию хизматрасонии Убайдулло ташкил шуда буд, иҷрокунандаи вазифаи мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Нақиб Соҳибов, кормандони масъули шӯъбаи маориф, сарварони муассисаҳои таълимӣ, падару модарон ва хонандагон иштирок намуданд. Маврид ба зикр аст ки бо иқдоми коргоҳи дӯзандагии маҳсул барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ либосҳои мактабии хушсифат, ашёи хониш пешниҳод мегардад. Падару модарон барои фарзандони хеш аз рӯи талаботи муассисаҳои таълимӣ ва андозаи фарзандон либосҳои мактабиро интихоб ва харидорӣ намуданд. Сарвари коргоҳи дӯзандагии маҳсул Волида Насриддинова изҳор дошт ки айни замон 60 000 дона либоси мактабӣ омода шудааст ва 40 нафар чеварон ба дӯхтани либосҳои мактабӣ машғул мебошанд. Сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонии маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷик Стандарт дар шаҳри Панҷакент Алишер Нурмаҳмадов оид ба сифати либосҳои мактабӣ, вазифаи истеҳсолкунандагон ва ҳуқуқи истеъмолкунандагон маълумот дод. Либоси мактаби истеҳсол карда шуда дар феҳристи қарори 302 ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мо масъул кор хизматрасон ки ҳатман сертификатсия мешавад ворид карда шудааст. Аз фурӯшандаҳо эҳтимол хоҳиш мекунам ки ба истеъмолкунандагон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифатро пешниҳод намоянд. Дар ҳолати пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифат тибқи моддаи 20 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бовуди мутобиқат чораҳои зарури андешта мешавад. Мушовири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Барно Ашурова таъкид намуд ки соли равон аз тарафи коргоҳи дӯзандагии маҳсул барои таъмини либосҳои мактабӣ ва тадбирҳои мушаххас андешида шуда сифати либосҳои мактабӣ ба талабот ҷавобгӯ мебошад. дар шӯъбаи маориф 135 муассисаҳои таълимӣ кору фаъолият дорад ва ин муассисаҳои таълимӣ ҳамаи муассисаҳои таълимӣ бо корхонаҳои дӯзандагӣ шартнома кардааст ва таъмини сави либоси мактабӣ бо корхонаҳои дӯзандагӣ дуруст ба роҳ монда шудааст. дар бораи интихоби сави либоси мактабӣ бояд ки мо роҳбарои муассисаҳои таълимӣ, шӯъбаи маориф кумитаи падару модарон бояд ки ҳамкорӣ кунем. зимни суҳбат волидони хонандагон аз сифати либосҳои мактабӣ ва нархи онҳо ки нисбатан ба бозор арзон аст, андешаҳои худро баён карданд. Аз рӯи иттилои масъулин соли равон нархи як маҷмӯъ либоси мактабӣ вобаста ба сину сол барои писарон аз 170 то 200 сомонӣ, барои духтарон аз 160 то 200 сомонӣ муайян шудааст. Як дона шими мардона аз 70 то 95 сомонӣ, костюм аз 95 то 110 сомонӣ, як дона шими занона аз 60 то 80 сомонӣ, сарафан вобаста ба андозаи талаба аз 80 то 110 сомонӣ ва костюм аз 85 то 105 сомонӣ нархнома муайян шудааст. Иҷрокунандаи вазифаи мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Нақиб Соҳибов изҳор намуд ки ярмаркаи мазкур то рӯзҳои оғози соли нави хониш фаъолият намуда, таъмини мактабҳо бо либоси мактабӣ, ашёи хониш таҳти назорат қарор мегирад ва бояд ҳар як муассисаҳои таълимӣ хонандагони хешро бо либоси мактабӣ таъмин намояд. гузориши Муъиниса Атамуллоева ва Исмоилҷон Холов барои барномаи иттилоотии Пайғом.